ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Хонаҳои арзон ҳастанд ки аз 33 000 сомонӣ сар мешаванд. ҳастанд квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, шаҳри Бухтар, Рудакӣ, Ваҳдат ва ҳастанд баъдон хонаҳои фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастанд ки аз территорияи шаҳри Бухтар ҳам алишӣ, ҳам фурӯшӣ ҳастанд. Аз территорияи Данғара, Ваҳдат, Турсунзода дигар тарафам ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем. Ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кораи мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, инам хел сурат, маълумот, адрес ҳамаша қатъи рақамотро нависа рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дӯстони азиз, курса гуфтан наметавонем, чунки ҳар рӯз пасту боло шудааст. барои курси аниқа гуфтан наметавонем. узри зиёд навора сар мекунем. лайкотро нагузорем. марҳамат, рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар ноҳияи Кушония, яъне ки Бустонқалъа, назди аэропорт ва сабзавода дохил мешавад. Бадрон, яъне ки тарафи Сарбанд норафта, пеши аэропорт, Бустонқалъа, сабзавод, пеши дайро. бадрон азиз, ҷои беҳтарин дайр. хонаи дуошин аст ки бо тамоми шароитҳои зиндагӣ. ҳамагӣ 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ тайёр бадрон ки хонаҳо бо ғишти пухтакати омода шуданд. якта калидор ошхона, баня, кӯхонӣ дар дурунии хона аст ва боз дар берун бо 4 дигар хонаи времика аст ки вайашам тайёр аст. бо дар беруншам ошхона, баня, кӯхонӣ, аловхона, дегдонхона дорад. обшим 8 дар хона мешавад ки 4 дар хона дар берун, 4 дар хона дар дуошона. бадрон азиз ки дар дунии хонаҳои дуошона дута калидор аст. калидор дар якуми ошона ва дуюми ошона да. ошхона, баня, кӯхонӣ дар дурунии хона ҳаст ва дар беруншам ҳаст. яъне ҳам ледни ҳаст, ҳам тобистона ҳаст. зиёда аз 150 дона дарахтони мевадиҳанда дорад. бадрон рӯи ҳавлишон битон кардагӣ. даруни хонаҳо ҳар як кадомашон ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. бадрон обсод мека ба дуруни хона мегузарад. дар дуруни хона бадрон яъне ки ҳама чиз дорад ки бо ҳама чизи чорааш савдо мешавад. ҷои аловхона, мурхона, халчиҳо ва дар дуруни хона дута кондитсионер, термиз, қолин, парда, курпача, обшим ҳама чӣ дорад. хоб дастфирош мегӯяд мефурӯшад мегӯяд бо нархи 570 000 сомонӣ бо арзонтара муомилаи хуба мешавад. ё ки алиш ягон квартираҳои аз территорияи Душанбе ё ки Қурған бошад мегӯяд алиш мекунем болоиш пул тиян. ина дута рақамошон аст. ҳар рақамошон кор мекунад. рақамо мегафонда ватсап дорад ва рақамо вавилоншода ватсап пайваст дорад. ҳар рақамошон 24 соат кор мекунад. ҳуҷҷатҳои хона 100%, хона бо тамоми шароитҳои зиндагӣ ва бо ҳамаи чизо чорааш. одамони наличка сумкати мегиранд, арзонтар мешавад. алиш ба квартира аз территорияи шаҳри Бухтар ва аз территорияи шаҳри Душанбе болои пултиян. дӯстон аз хела вариантҳои хуб аст ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, бо ҳамаи чизи чорааш, марҳамат, ремонтҳои замонавӣ, дуошона, марҳамат, занг дигар маълумотша гирем. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ гуфтагасаи соҳибшон, маҳаллаи Гулбута, поёни Корвон гуфтагасаи соҳибшон. шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, яъне поёни Корвон. ҳамагӣ бадрон 1 сотиқ замин дорад ки як дар хонаи калон дорад ки даруни хона бадрон 6 ба 4 аст ки бо калидораш ва ошхона, баня, кӯхониш мегӯяд дурун шуда мешавад ки мисол ҳамин ҷои кӯхонӣ, баняша ё ки калон аст якча бо хона кардагӣ ё ки ҳамин хонара духонагам кунем барое ки 6 ба 4 аст бо қатъи калидор, кӯхонӣ, баняш дуруни хона аст. об свер дорад мегӯяд соҳибшон. хона мегӯяд бо ҳамаи қонунош мегӯяд таъмин аст. дар наздаш мегӯяд масҷид, мактаб, бозор, садиқ мегӯяд ҳамаш наздик аст. то мактаб мегӯяд як 50 метр аст бадрон ва яъне ки ҳамашон ҳамин 400-500 метр ҳамқаи роҳа мегӯяд соҳибшон. бениҳоят ҷои хуб даҳад. наздаш да мегӯяд дута супермаркет ҳаст мегӯяд соҳибшон. лаби роҳ дар наздик. то хонара мегӯяд роҳушо мегӯяд асфалт аст. кадом маълумотош агар камбудӣ боша бадрон бо аз соҳибашон занг зада мепурсен. ҳамагӣ 1 сотиқ замин, ҳуҷҷатош 100%, обсои дар дунаш, канализатсия ҳамаш қоидавӣ. нархи хона мегӯяд 200 000 сомонӣ аст бадрон бо арзонтар кардан метавонем мегӯяд. на рақамҳои Тоҷикистоншон кор мекунад ва рақамҳои Россияшон, дар рақамҳои Россияшон ватсапам пайваст доранд. одамоне ки наличи мехаранд арзонтар мешавад. хонаи ремонтҳои замонавиш кардагӣ аст бадрон ки ина бо хай тамос гирифта дигар маълумотҳои
пураша пурсен. шумо дар манхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, заминаи мошина чизе ки барои фурӯхтан бошад, метавонем ки сурат маълумот ҷоро кунем. мо инамихе фурӯшта рекламада мегузорем. хоҳиш мекунем ки лайкотона фаромӯш накунед ва навора подписаш кунед. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар райони сайҳун гуфтагааст. соҳибшон шаҳри хуҷанд деҳаи яъне райони сайҳун. хонаи дуошина аст бадрон ки 6 сотиқ замин дорад, 8 дар хона кардагие. калидор ошхона барняк кухня мегад дуруни хона аст. хона мегад бо семенблок ва нимаш мегад бо хушти пухта, болош пӯшондагӣ фақат дар треза, шкатур, монтаж ҳамин хел корош мондаги аст. хонаи дуошина бо проектҳои замонавӣ. обшӯ мегад дурушта мегад 8 дар хона аст ва 6 сотиқ замин аст. гирду ванаш да одамо зиндагӣ доранд ва об свечам аст. срочно мегад мефурӯшем бо нархи 170,000 сомонӣ. ё ки ягон квартира мегад аз территорияи ҳамин шаҳри хуҷанд бошад, мегад алиш мекунем, дигаша маслиҳат мекунем. кадоме ки сумкати мегирад бо арзонтар мешад. дар рақамҳошон мегафон аст кор мекунад. марҳамат дӯстони азиз, дигари маълумотҳои пурраша аз рақамҳои поймода хотон гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони фирдавсӣ гуфтагааст. поёни корвон, кӯчаи санги мазур, назди масҷиди биллол гуфтагааст. кафеи дарвозаи якум гуфтагааст. яъне ки қафои дарвозаи якум бозори корвон мега соҳибшон, яъне автоцентр бадрон. як хонага квартира аст дар дуюм мошина қарор дорад. 30 квадрати метр бо обсои таъмин аст. ошхона, баня, кухни, термос, канализатсия пеши бозор, лаби роҳ, мактаб, мағоза, масҷид, ҳамачиш, бозорча, мактаб ва бозорам дар наздикиш аст. кӯчаи санги мазур, поёни корвон, якум дарвоза мега соҳибшон. дастрош мега сум дар кора мефурӯшад бо нархи 185,000 сомонӣ. бо кадоме ки налиш мегирад бо арзонтар мекунем. дарони хонаҳо нав ремонти замонавӣ кардагӣ аст бадрон. ремонтше уже буд кардага метавонед ки даромада зиндагӣ кунед. ина рақамҳо мегафоншон аст. маълумотҳои пурра ва садфоидаи аниқша аз рақамҳошон мегирен. агар рақамҳошон кор накард дар рақамҳошон мегад ватсап пайваст дорем мега соҳибшон. бухай сахранӣ карда бинед. лайкора занед ва навора подписаш кунед. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри бохта, шаҳри қурғонтепа дар маҳаллаи маданият гуфтагааст. соҳибшон наздики шаҳрҳо, наздики бозори фаровон ва ҳоҷишариф вокзал, яъне ки байношон 1 километри роҳ аст бадрон, яъне ки маданият да. ҳамагӣ 10 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, ошхона, баня, кухни, гирдаш маҳкам бадрон, об свечам аст, лаби роҳ аст хона. ҳамагӣ бо нархи 260,000 сомонӣ мега соҳибшон. одамоне ки бо наличи сумкати мегиранд бо арзонтар мешад. дарахтони мебардиҳанда дорад. дарони хонаҳо ремонт кардагӣ. ина бо ҷои хонакӣ дорад ки метавонед ки мисол бо айсар ягон хел проекти дилхоҳтона хона карда гирен. ҳозир аст 4 дар хона қатъи баня кухниш тайёр аст ки даромада зиндагӣ мекунен. чӣ хеле гуфтам нархи хона 260,000 сомонӣ бадрон арзонтар ҳам мешавад ва ина рақамошонро мегафон марҳамат тамос гирем. дӯстони азиз, чӣ хонае ки мехаред шумо, квартира, ҳай замина, мисол хонае, дар комментар нависед. мо ҳам гуфтагӯи шуморо аз одамони фурӯшанда ҷудо карда мегирем. агар шумо ягон реклама дошта бошед барои фурӯхтан, фарҳанд чизе набошад, дар ватсап имурӯя кунем, мо ина хел рекламада мегузорем. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони шоҳмансур ду гуфтагааст соҳибшон 9 километр ҳазрати мавлоно. амихел соҳибшон нависиян. се хонага квартира аст ки дар 8 мошина қарор дорад. 65 квадрати метр бо обсои таъмин аст. ошхона, баня, кухни, термос дорад. хона мегад бо ҳамаи чизи чора ва лифтам мегад кор мекунад. доми навай ремонтҳои замонавӣ кардаги бадрон, яъне лаби роҳ даст. наздаш мегад дута мактаб, ду масҷид, мағоза, балниса, идораи ҷамоат ҳаст мегад соҳибшон. хоб хай бо маълумотое ки агар ки нафаҳмида бошем бо аз соҳибашон пурсида мегирен. шаҳри душанбе, шоҳмансур ду гуфтагааст, яъне 9 километр ҳазрати мавлоно. обшӯ мегад нархи квартира мега 350,000 сомонӣ аст. бо арзонтар карда метия мегад одамони наличи мехаридагӣ.
дар ҳамин рақамҳошона баъдон бо имо WhatsApp пайваст дорад. Кадом метавонед хоҳен дар WhatsApp имошон нависен ё ки хоҳен дар рақамҳошон. Агар рақамҳошон кор накард марҳамат дар WhatsApp имошон нависен. одамое ки наличи мехаридагӣ бошад мега арзонтар мешавад. ина вариантҳои хуб аст. се хонага марҳамат дӯстони азиз, лайкотон нагузоред ва навора панҷаш кунед. метавонед ки чӣ хона ки харидорӣ бошед дар комментари нависед, ҷудо карда пешкаштон албатта мекунем. ҳафтум замини фурӯшӣ аст Сабадрон ки бо времекаош қарор дорад дар ноҳияи Дангра дар ҷамоати Лолазор гуфтагӣ аст. қишлоқи 402 ноҳияи Дангра деҳаи яъне ҷамоати Лолазор қишлоқи 402 ҳамагӣ 5 шотиқ замин маҳсул дорад ки 3 дар хона фунда мерехтагӣ аст Сабадрон. якта каледор ошхона байна гидаш маҳкам аст, обсвет дорад. ҳама гидашда одамо зиндагӣ доранд. фақат метавонед ки мисол девортона сар кунед, хонара тайёр кунед. гидаш полниход маҳкам, 3 дар хона қатъи мисол кухни байнаш фундаментҳои баланд рехтагӣ аст Сабадрон. ина хона уже як 30% гӯем ки уже тайёр аст. нархи ҳамин обшо мегӯяд нархиш 33000 сомонӣ аст Сабадрон. бо хай чанд арзон ки мекунанд қатъишон гап мезанем. то қассуми холӣ мегӯяд алиш палиш намешавад мега соҳибшо обсоиш мегӯяд гарантия кадаста лаби рода на рақамошон мегафон. дӯстони азиз бо зангзад дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. аз хотир набаред дӯстони азиз, лайкотон нагузорем ва ссилкаи навори моро подписач кунед. чӣ реклама дошта бошед, хонаи замини мошина фарқ надорад, роя кунед, мо фурӯш намегузорем. дар имрӯза навор мадорем ҳамин хонаи фурӯшӣ буд. то видеои оянда худо нигҳбонтон.